ҳамин хел беҳушу беёд чанд вақт гузашту дар рӯи замини қоқ камтар ба худ омадам. баъд духтарчи калонима ҷиғ задам, гуфтам ки бед нақл накунама. Не, мо мехоҳем дар бораи азобҳое ки шумо кашидед қисса кунем, то ки барои дигар занҳо панд шавад. баъд аз ҷамъ хестаму духтарама ҷиғ задам, духтари калониаю ҳамиқа сахт оғӯш кардаму гуфтам духтарҷонам, ман бо ду яке ман ҳастам нестам, яке мемурам, гуфтам да ту меонитам сахт баста ҳамин додару хоҳаракота нигоҳ кун. очаҷои хел накунед, очаҷои хел гуфтам, ман оғӯш карду сахт қапид хӯ кардам, ҳозир сусти будам, хӯ кардам, ҳозир меафтам да ҳамин оғӯш кард мана. шояд ки ҳамин ман ба қувват дод, шояд ҳамин мана дошт ҳамин вай ҳамин фикре ки ман кардам. баъд як қувват пайдо шуд ман ба гуфтам не, ман бояд ки фарзандома калон кунам, ман бояд ки кор кунам, ёнама сахт бандаму кор кунам. ман худам бемодар калон шудам, ман нахостам ки фарзандома бемодар шавад.